салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Барселона аз Сан-Сиро бо шикасту номардии доварон ба хона омада буд. ҳоли даста ба ҳама аён, мисли шери тирхӯрда, яъне бидуни бозингарони асосияш ба пеш ҳаракат дорад. бозии ҷавобии муқобили Интер аз ҳама ҷиҳат муҳим буд. Чӣ барои бозингарон, чӣ барои руҳбарият ва чӣ барои мухлисон бозии принсипалӣ буду ояндаи дастаро нишон медод. хави чӣ коре аз дасташ омад кард. Акнун ҳама чиз дар дасти худи бозингарон буду умед ба бозингари 12-ум, яъне дастгирии мухлисону тилисми муваффақиятҳои Камп-Ноу монд. бозии дишабаро зиёда аз 92 000 мухлис дар варзишгоҳ тамошо карда буданд, ки ба дастгирии дастаи дӯстдоштаашон омада буданд. ҳайати асосии даста барои бозии ҷавобӣ бо Интер чунин буд: дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Алонсо, Пике, Гарсия ва Роберто, немҳимоятгарон Педри, Бускетс ва Гави. ҳамлагарон бошанд Дембеле, Левандовски ва Рафиня ба майдон баромада буданд. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тунд шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимиро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шурӯъ аз дақиқаҳои аввал Барса прессингро баланд ба роҳ монда фишорро зиёд мекард. Интер автобусу, троллейбусу, маршруткае ки дошт ҳамаро ба хати ҳимоя гузошта буд. онҳо аз ҳама ҷиҳат Левандовскиро маҳкам карда имкони ҷумидан ҳам намедоданд. ба ин ҳам нигоҳ накарда дар дақиқаи 9 аз партофти кунҷи Левандовски зарба бо сар зад, вале Михтарян аз болои хат онро баргардонид. баъдан Рафиня аз масофаи дур зарбаи топнок зад, ки бо расиш ба дарвозабон аз майдон берун шуд. дар дақиқаи 17 дили 92 000 мухлисро ба ларза овард. Акан Чалханоглу аз зарбаи стандартӣ истифода бурда партов ба ҷаримагоҳ кард, ки Ҷекоб бо як расишаш тӯбро сӯи дарвоза равон кард, ки ба чӯби дарвоза расид. баъдан зуд Тер Штеген онро ба даст гирифт. мо бозӣ не, балки набарди ҳақиқиро дар майдон то дақиқаи 20 медидем, ки асосан Дембеле ба амалҳои рақиб сарвайрон мешуд ва бетӯб ҳам онҳоро ҳамла мекард. Интер аз имкониятҳои худ, яъне аз хатогиҳои Барса самаранок истифода мебурд ва контрҳуҷумҳояш бо зарбаҳои хатарнок ба охир мерасид. Дембеле дар дақиқаи 26 аз маҳорати инфиродияш истифода бурда ҳамаро шах карда зарбаи қавие зад, ки ҳатто дарвозабони Интер онана ба осонӣ натавонист тӯбро ба даст гирад. Дақиқаи 28 ҳама ба ҳунари волои Тер Штеген каф кӯбиданд, зеро ӯ зарбаи қавии Дюмфрисро монанди сутуни устувор баргардонид. сабки бозии Барса тағйир ёфт. онҳо зарбаҳоро аз дур равон карданро пешаи кор карданд. ҳатто аз ҳимоя Алонсо ва Роберто ба пеш гузашта тӯбро тирвор сӯи дарвозаи онана ирсол мекарданд. дар даҳаи охири қисми якуми вохӯрӣ Левандовски як партофти олие ба Рафиня кард, ки ҳамлагари бразилӣ аз фурсати 100%аш истифода бурда натавонист ва афсуси зиёд ҳам хӯрд. сари хави монанди деги шӯрбои пагоҳии ид ҷӯш мезаду ҷӯш мезад. ҳама гуна дастурҳои заруриро ба шогирдонаш фаҳмонда медод, вале ҳеҷ не ки корашон барор гирад. Дембеле такрори ҳамон зарбаашро дар дақиқаи 39 амалӣ кард ва боз Педри талоши идома доданашро кард, вале не, ин дафъа ҳам нашуд. Усмонҷон таслим нашуд ва ба мақсадаш ҳам расид. бо ҳамдигарфаҳмии хубаш бо Роберто пеш аз танаффуси қисми аввал ҳисобро дар табло кушод. Рафиня ҳам илҳоми голзаниаш омаду партофт ё худ зарбаи маҳине кард, ки чанд сантиметр дуртар аз дарвоза гузашт. дастаҳо бо бартарии Барселона ба танаффус баромаданд. қисмати дуюм аз ҳамлаи тезкори Интер оғоз шуд ва Барела мавқеи хубро ба худ тайёр карда голи ҷавобиро зад. ин ҷо иштибоҳ аз ҷониби Пике шуд, ки ба Барела мавқеи озод буд. баъд аз ин ҳам ҳамлаҳо аз ҷониби Интер зиёд шуданд, ки Тер Штеген ба онҳо сатгузорӣ мекард. ҳамин буд, ки дар дақиқаи 69 Мартинес бори дуюм хати дарвозаи Барсаро рахна кард. ин навбат Бускетс хатои нобахшиданӣ кард. Фати ва Де Йонг ба ҷои Бускетс ва Рафиня ба майдон баромаданд. Левандовски дақиқаи 79 гол зад, вале ҷашн нагирифт, зеро офсайд ба қайд гирифта шуд. олимон ҳисобкитоб карда ба қароре омаданд, ки ба Левандовски зиёда аз 80 дақиқа диет баъд ӯ гол мезанад ва ҳамин хелам шуд. дақиқаи 82 Левандовски рӯҳан дастаро бедор кард ва ҳисоби бозиро 2-2 сохт. ҳама ба ғафлат рафтанд. 4 ҳамлагар, 3 нимҳимоятгар ва 3 ҳимоятгар ҳама ба ҳамла равона шуда буданд, ки дар як контрҳамла Гозенс дастаашро ба пеш баровард. ин анҷоми шаб набуд. Левандовски боз ҷаҳиши зебо карда ҷавоби худро гуфту ҳисобро боз баробар кард. дар дақиқаҳои охири дидор мо боз шоҳиди сейви зебои Тер Штеген шудем. вохӯрӣ бо корти сурх гирифтани Инзаги ба поён расид. дастаи Барселона бо 4 имтиёз дар ҷои сеюм мавқеъ гирифту Интер як қадами дигар боз ба якашфинали Лигаи Чемпионҳо наздик шуд. Бавария бошад бо 12 имтиёз аллакай ба плей-офф рохат гирифт.
умед аз лигаи чемпионҳо баъд аз ин бох кам монд. Акнун хубаш ҳамон ла лигаро фикр кунанду ба эл классико омодагӣ бинанд. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.